Агар гӯш кунед, бачаҳо, э дояру, э мардуме, мардуми калонсол, агар ҳамин коре мо кардесем, ман эълон намекунам, агар левитана биёре кор карда наметавонам. Охи ҳамин гӯш ки бест, э бародар, ин маъраката биё худи галда, худи галда. Биё шумо ки хишанорӣ ай охи бача, ин хе намешад, буброя инҷо охи. Э бача, куҷо меоӣ? Оё командир эде, буроя инҷа, буброя инҷа. Буброрем, буброрем. Намон, намон. Инами одам, эй гӯш кун. Ай, пеш биё. Э бача, э бача, писаримо. Э, Иззатуллои Темурмалик. Акбар Палвон ай Душанбе, Солимшон кияй? Солимшон. Биёр иҷа. Довариш кияй? Иҷа биёр, иҷа биёр. Габани ҳамин ду палвон якта велосипеди германский буда. Ана ҷура, ана дикетинем мо кормон пеш мерем. Фақат талон қади пеш омадиян. Бародар, гӯш кун. Коси болотар зиёд шуд. Муҳтарам Тешаев, мухлисони азиз, ҳаводорони гӯштини миллии тоҷикӣ, гӯштингирӣ, ин майдон майдони набард аст, майдони паҳлавонони асил аст. Бигзор чанд наврасе ки аст тарки майдон кунанд, паҳлавонони калон бароянд. Чӣ гуфтани ҳастем, мухлисони азиз? Ин майдон бояд паҳлавонони қавӣ ба мисли пайравони асили анамин соҳиби майдон Саидмумин Раҳимов бароянд. Биё, паҳлавонони асил, илтимос, аммо паҳлавононе ки кам бештар ҳастанд, чунин кунед, илтимос, кормандони ҳифзи ҳуқуқ, ягона нафароне ки барои мо кӯмак мерасонанд, кормандони ҳифзи ҳуқуқ аст. Хоҳиш мекунем, наврасон тамом ҷанбаст шаванд, калонсолон. Шоида Қаландарова як кафкӯбӣ ба хотираш, бар муқобили писарон мушкил мегирад. Шоира, сари ҳакам. Дӯстони азиз, қаҳрамони ҷаҳони самбо миёни кормандони полис, яке аз паҳлавононе ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвари мо аз бозиҳои осиёӣ нишони ҷудо овардааст, Хайрулло Назриев. Як кафкӯбӣ ба хотири устод. Ҳузур дорад, устодон дар инҷо ҳастанд, ман ҳатман шинос мекунам. Кормандони ҳифзи ҳуқуқ, тамом наврасое ки ҳастанд, илтимос, бубро паҳлавони калон калон, паҳлавонони ба қавли дигарам қавиҷуса буброед. Шоида Калондарова, гӯш намегӣ, як имтиёзи шоида паҳлӯш ҳалол мешавад, ба хотире ки боло аст. Биё, ки аст паҳлавони қавӣ? Биё, аз ноҳияи Ҳисор, аз шаҳри Ҳисор, бар муқобили ки аст? Салмон аз ноҳияи Темурмалик пироҳани сурх бовар кардааст, бар муқобили рақибаш бо пироҳани сафед Зиков. ноҳияи Ванҷ, паҳлавони Ванҷи бо Темур Маликӣ гӯштин мегирад. Марҳамат, салом. Як ҳунари калон миёни паҳлавона. Марҳамат, кушодар ки бародар азиз, дигар кушодар кунед. Мухлисо тамошо доранд, илтимос якдигарро хабар нарасонед. Аммо мухлисои пеш бишинед то бибинанд акафо. Илтимос бишин ҳамин мардум, бишин. Бишин тамошо кунанд акафо, илтимос. Мухлисоро бин дар онҷа ҳузур дор, ҳама мега бишинанд, кӯиш. Аммо мухлисое ки намешнаванд, намебинанд, ку як бор садо кунанд, ки намебинанд? Пешдини бародар, 1 миллион нафар дар онҷа намедиҳад. Бишин, илтимос. Илтимос бишинед, бародаро бишин. Бишин, бишин паҳлавон. Бишин бародари мардумам бинем, чеҳраи мардумам бин, миллионҳо нафар не даъват меянд. Тамом, тамом. Ана бародар хам тартиб бошин, илтимос бишин. Эй додар, бишин. Бишин додар, ака бишин. Ҷонак. Як хоҳиш. Шумо даст ба ҳам даст. Дар ҳамин тараф хеле бошад. Телевизиони варзиш ҳамин мусобиқотро назора дорад. Оҳо! Баъд аз амри довар буд. Ака бародар паҳлавони Темур Маликири ба як маротиба намешавад, 2 маротиба мезанад. Ик ҷо. Паҳлавон аз ноҳияи Темур Малик ном Меҳриддин бар муқобили аз куҷо? Тошқала. Бигир. Фақат Темур Малик ба Темур Малик гӯштӣ намегирад, таърих ёд надорад. Дигар дигар хади гӯштӣ гирад. Ҳамидо ба шикам будааш ҳалол шуд. Ҳақдод паҳлавон аз шаҳри Ҳисор. Каломе ки мега гӯштин мегирад биёд. Паҳлавони Ҳисори дар майдони Темур Малик. Қафо, бобро дода. Бобро, бобро гӯштин гир, судьята биё гӯштин гир. Бобро, майли, майли. Дӯстони азиз, инҷо паҳлавон пироҳани сафед, камарбанд кабуд, Сайраҳим аз деҳаи Ҷоробқул, собиқ деҳаи Ҷоробқул, ҳоло ҷамоати Сайнумин Раҳимов бар муқобили Салим аз шаҳри Душанбе. Довар кия ака? Довар кия? Довар. Довар ҷи худш метунад. Илтимос дигара холӣ кунед. Кормандони зуқум. Хуш, хуш мухлисо паҳлавонро як кунед. Дар инҷо Сомон паҳлавон аз шаҳри Норак. Бишин. Фирдавс аз шаҳри Душанбе мегирад. Бародари азиз, агар ҳар яки бия моро ҳамхера домани мо қафа шудаш. Биё инҷа Боқиев, Ёқубҷон Боқиев, дӯстони азиз, паҳлавон аз ноҳияи Ванҷ. Боқиев, як кафкӯби ба хотири Ёқубҷон. Барандаи медали тиёи мусобиқоти гӯштини ҷудо. Бишин, бошад, рақиб бишин. Сайдраҳим паҳлавон аз ноҳияи Темур Малик. Бобро. Илтимос, дигар қафо бира. Кормандони зуқум. Бародар азиз, ҳазор таранги хитай. Бигзар. Режим биё инҷа. Инҷа бишин. Бигзар. Паҳлавони хуб хуб биё гӯштин бигиред. Илтимос. Бигиред. Не, якта, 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 бародар, якта, якта. Инҷа ҷанг нест, бародар, гӯштин дай. Хати ҳам од мегирад, усул мекунад. Бис. Як кас амира мо хати амир, Мусирҷон хати биё. Я бача, бира, бигзарем. Бигзарем, ҳама та онҷа бигзарем. Бигзарем, ҳама. Хоҳиш мекунам, ягон кас назди ман ая, як кас мутасаддимон, Носирҷон, як кас мутасаддимон, ҳамин як кас биёрад, тамом. Дигар боз ягон кас пеши ман ая, ягон кас пеши ман ая, хоҳиш. Пироҳани сурх якҷо паҳлавони ховалингӣ. Бародар азиз, ғалтиди дигар илтимос наред. Бародар азиз, якум мега ғалтиди дигар. 70 паҳлавон аз шаҳри Сур, биё наздиктар. Офарин. Хуб. Муҳиддин паҳлавон аз шаҳри Душанбе, шогирди Иззат Худоӣ бар муқобили рақиби қадбаланди пироҳани сафед, камарбанд сиёҳ аз ноҳияи Темурмалик, ҷамоати Сайнувир. Баромад, Носирҷон муборак, бисёр гӯштини хуб мешавад. Шоида Каландарова паҳлӯ намешавад, бародар. Шоидара паҳлӯ задан ҳисоб нест. Ҳало режи, даинҷа бигир. Офарин. Бибро бародар. Дигар намон, ягон кас ака намон пеш омад. Ёқубҷон Боқиев, дӯстони азиз, паҳлавони ноҳияи Ванҷ дар майдон аст. Кадоме ки гӯштӣ мегирад? Хайриддин паҳлавон аст Тозқала бо Боқиев Ёқубҷон. Мухлисон розӣ ҳастед гӯштӣ гирад? Бигир, бира пуш. Боқиҷон пуш. Ҳар дамира нигоҳ карда, ҳар дами гӯштини хуб мегирад. Солимша муайян карде, солимша, як солими хуб монед. Паҳлавони Ванҷ омадааст. Дӯстони азиз, Ёқубҷон Боқиев барандаи медали тиллои мусобиқоти гӯштини ҷудои навакаки баргузор шуд. Хоҳиш мекунам, дигар ная, ҳеҷ ка ная, илтимос, паҳлавонои паҳлавон пироҳани кабут, камарбанд кабут аст. Деҳаи Сайдмумин Раҳимов бар муқобили рақиби пироҳани газ. Ҳар аз як қишлоқ ҳастед. Тозқала. Дигар илтимос Темурмаликӣ ба Темурга. Шоида Каландарова. Мусовӣ. Дигар илтимос, мухлисон розӣ ҳастед ки паҳлӯи худ хоки тамом бар намекашам. Чун соя хоби зери дарахтон ғанимат аст. Ай Саидо, ай Саидо, ба ҳар тараф чӣ медавӣ? Баргирд кеш кард ки даврон ғанимат аст. Ғанимат аст ин наврӯзи тоҷикӣ, зи ғанимат аст ин ҳавои созу беғубору дастархони пур аз нозу неъмати тоҷикӣ. Ана ҳамин ниёзу неъмате, ана ин давлати ободу абарқудрате, мана ин тинҷиву осуштагиро ки Худованд насиби мо кардааст ва туфайли фарзандон, хусусан фарзанди фарзонаи миллати тоҷик, пешвои муаззами миллат, муҳтарам ҷаноби олӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Инам яке аз шахсиятҳои таърихии қарнҳо аст. Як қарсак барои ҷаноби олӣ. Хоб, як минут. Ҳар мард даст ба шамшери адл бурд, ҳар мард дар ба шамшери адл бурд, шери Худову Рустами достон намешавад. Дунё пур аз мамолик аст, шоҳ ҳаст, раҳбар аст. Ҳар як ҷаноб Эмомалӣ Раҳмон намешавад, намешавад. Ба диққати довароне ки имрӯз доварӣ мекунанд, аз шумо хоҳиш мекунем ки паҳлавонҳои калонтара буброред. Маърака сарш нестай, ин моҳи баҳорай, барои ҳамин бояд паҳлавонҳои калонтара даъват кунед. Акаса хоб, хоб, паҳлавонҳои калонтара бироред. Доваро, доваро, майдона танг накунед, майдона танг намекунем. Давай, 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 бигир, бигир, бигир. Алиҷон! Устод, устод, ҳамин паҳлавонон айним бурорен, ҳамин пара холия. Ҳамин ҷо ҳам овард, ҳам девор намерафт, ҳам паста намешунид. Полисҳо ношида намедиҳанд, мо мурда. Гӯш кунед, ҳамин коркунои зуд рост мезан. Кадоме медуред, мегӣ ма доллару. Ҳамаша буброре, долларо бидуроян тамом. Ҳамаша буброре. 6-7 доллар бидига 50 доллар шире. Ҳамаша буброре. Ҳамин коркунои ҳифзи ҳуқуқ барои мо шумо кӯшиш доранд. Ки маърака тинҷ ором бигзарад. Буброре, буброре ҷамъра, буброре. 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 Аку биё буги то. Дар ҳама даври замон ҳамин беадабиро ҳамин паҳлавона мекунад. Ҳамин паҳлавона шумо намо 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 е бача ҳамин намо ягон каса е бача коркунои ҳифзи ҳуқуқ гӯш кунед охи ҳамино барои фоидаи мо карда мекунанд. Паҳлавонои майдони илтимос доварои мани донаё донаё довар донаё давомти маъракаро сар кунад. Ҳавои баҳорро худо накунад. Давом борид. Ҳамин бачаи калона бибуред. Эй мардум, ҳаминҷа як паҳлавон омадагия Душанбе, лоиқ паҳлавон. И дар байни сини соли ҷавоно бисёр як паҳлавони хуб мега ки устод, ман барои ки дар мега гӯштингирӣ омадам, ана ман мехоҳам ки пайрави устод Саидмин Раимов бошам. Дар ҳақиқат ин даҳкарата чандкарата чемпиони республика.